از طرف کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان دلیل استفاده و معاملات غیرقانونی سیمکارت‌های شرکت‌های مبیلی تاجیکستان از جانب شهروندان جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی افغانستان آشکار و پیشگیری کرده شد. گزارش مرکز رابطه‌های جمعیتی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در این خصوص 21 давраи рушду тараққиёти бо суръати навгариҳои илми технологӣ бахусус дар соҳаи алоқа ба ҳисоб меравад. вале қувваҳои манфиатхоҳу ғаразҷӯ аз қабили ташкилотҳои экстремистӣ ва террористӣ ин шароити муносибро дар амалӣ сохтани нақшаҳои зидди инсонии худ истифода мебаранд. фурӯши ғайриқонунии симкортҳои зиёд ба номи шахсони бегона номнависшуда аз ҷониби ширкатҳои мобилӣ, инчунин интиқоли чунин симкортҳо ба кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла минтақаҳои наздисарҳадии ҷумҳурии исломии афғонистон ва қирғизистон барои аъзоёни созмонҳои террористӣ ва гурӯҳҳои трансмиллии нашаҷалоб ва қочоқчиёни молу маҳсулоти хӯрокворӣ шароҳид фароҳам овардааст. маҳз истифодаи симкортҳои беном ва ба исми шахсони бегона номнависшуда дар раванди муборизаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар бар зидди унсурҳои ҷиноятпеша мушкилиҳои зиёдро пеш меорад. раванди тафтиши ҷиноятҳои мансуб ба муомилоти ғайриқонунии симкортҳои мобилӣ муайян намуд ки шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон Хушвақтова Дидахон Назруллоевна соли таваллудаш 1989 зодаи ноҳияи Нуробод истиқоматкунандаи ҷамоаки шаҳраки шарораи шаҳри Хисор бархилофи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он таҳти рақами 207 аз 30 апрели соли 2016 амал карда миқдори зиёда аз 35 адад симкорти ширкатҳои мобилии Вавилон, Тисел ва Мегафонро ба ному насаби худ харидорӣ намуда онҳоро ғайриқонунӣ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон интиқол додааст. мавриди зикр аст ки Хушвақтова Дидахон соли 2016 бо шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо номи Фарҳод ғайрирасмӣ оиладор шуда маҳз бо мусоидати охирин ба муомилоти ғайриқонунии симкортҳои мобилӣ ва интиқоли онҳо ба ҷумҳурии исломии Афғонистон даст задааст. ман соли 2016 бар шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон оиладор шудам, номаш Фарҳод. ана одам аз ман хоҳиш кард ки ба ман симкарта бигир бите. ман гирифтам додам, ҳама одам аз симкарташ додам. пулам дода 40 сум, 50 сум, 60 сум, 100 сум. бо хайман сум дода ки бигир амира регистрасияш ко ҳамаша. ман хайр рафтам, ҳама амира регистрасия кардам, додамаш ба номи худам. ман ай Фарҳод пурсидам ки ин қадар симкартаро шумо чӣ кор мекунед? мегӯд ки хай ба акама додарма, хоҳарма, ин хештаворма. мегуфтам ки чӣ ба симкартаи Тоҷикистон унҷа да кор мекунам? мегӯд ки инҷа симкартаҳои шумо дар инҷа хушрӯ кор менад, инҷа дар симкартаҳои мо бисёр дар Афғонистон бараҳ намеравам, арзун нестам, қиматан. ай шумо арзуна бисёр истифодаш мебарем. мерафтам ширкатҳомона занг мезадам, мегуфтам ки апа ин қадар бисёр дар номтуна, мегуфтам ки пулшон медодам, мегуфтам хайнама мегирифтам, сум мегирифтам, кори мана буд мекардам. оид ба ҳолати мазкур бо дастрасии моддаи 350 прим 1 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати Хушвақтова Дидахон Назруллоевна парвандаи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуд. тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҳоли дами номи ман як симкарта ғайриқонунӣ ҳаст. ай ҳамаи ширкат Вавилон, Мегафон, Тисел ҳастанд. аз ҳамаи ширкатҳо хоҳиш мекунам ки Вавилон, Тисел, Мегафон ки ҳамин номрои мана бикушанд. ман аз кардаи худ сахт пушаймон ҳастам. ҷиҳати таъмини амнияти суботи кишвар муборизаи қотиёна бо гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ, созмону ташкилотҳои террористию экстремистӣ, инчунин пешгирӣ аз қочоқи силоҳу маводи мухаддир тавассути сарҳади давлатӣ 9 феврали соли 2019 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 64 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он баъд аз ворид намудани тағйиру иловаҳо дубора қабул гардид. дар асоси қарори мазкур аз навбақатгирӣ ва назорати фурӯши симкортҳо аз ҷониби ширкатҳои мобилӣ ба танзим дароварда шуд. аз ин рӯ аз шаҳрвандони ҷумҳурӣ хоҳиш карда мешавад ки ҷиҳати истифодаи симкортҳои ба ному насабашон сабт гардида бепарвоӣ зоҳир накунанд ва ба ин васила дар таъмини амнияти ҳаёти осоиштаи худ, аҳли хонавода ва тамоми сокинони ватани азизамон ҳиссагузор бошанд.